маркази матбуоти вазорати корҳои дохилаи тоҷикистон хабар дод ки субҳи ҳабда январ тахминан соати на 1пдҳ дақиқа ронандаи автомашинаи танғаи опел астра акрамов суроб шарифович соли таваллудаш ҳазору надашднӯ сокини шаҳри исфара ҳангоми ҳаракат бо рои мошингарди ворух исфара аз удаи идораи воситаи нақлиёт набаромада пиёдагард сокини исфара ҷураев бурҳонидин аюбович соли таваллудаш аз нанӯро пахш кардааст در نتیجه پیادگر جورایف جراحات گوناگون جسمانی برداشته در بیمارخانه به علاقت رسید است اوید به حادثه ذکر گردیده تحقیقات ادامه دارد این علکه دویمین صدمه مرگاور در اسفره در روزهای اخیر است وزارت کارای داخله قبلا خبر داد که شام پونزامی ینور ساعت 19 و بیست دقیقه راننده افتماشین تمغه تایوتا کمری مومینوف محیب سال تولدش 1980 ساکن شهر اسفرا. ҳангоми ҳаракат дар километри ҳаштуми рои исфара кучак аз ӯъдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба қафои мошини тамғаи камаз ки таҳти идораи ронанда охунов мирзосоли соли таваллудаш ҳазору нусад ҳаштоду панҷ сокини шаҳри хуҷанд қарор доштааст бархӯрдаст дар натиҷа мусофири автомошини тамғаи таёта кемри подшоев зафар раҳматович соли таваллудаш ҳазору нусад ҳаштоду чор сокини ҳамин шаҳр ҷароти вазнини ҷисмонӣ бардошта дар ҷои одиса ба ҳалокат расидааст ронандаи автомошини тамғаи таёта кемри муъминов бошад ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта дар беморхона бистарӣ гардидааст оид ба ҳолати мазкур таҳқиқот идома дорад ҳар сол бар асари садамаҳо дар роҳҳои тоҷикистон то ч00 нафар ба ҳалокат расида беш аз азрдус0 тани дигар маъюб мешаванд